ба худо қасам 6 сум фурӯхтем овардем ҳамиҷа ҳам раис бозур ки 6 варда фурӯхтем айнами 10 дирам 20 дирам мода мемона айнаё мемонад барои ҳам хотири савдо ма савдо кестем. то фаро расидани моҳи шарифи рамазон рӯзҳои ба шумор мондаанд. имрӯз бозори фурӯши маҳсулот дар душанбе ва дигар манотиқи кишвар гарм аст. хабарнигори пресс-тиҷӣ ба бозори Саховат омад то бибинад ки дар ин рӯзҳои серташвиш нархи маҳсулоти ниёзи аввал чӣ гуна аст. тавре мушоҳида гардид дар ярмаркае ки берун аз бозор ташкил шудааст нарх нисбат ба дохили бозор ба маротиб фарқ мекунад. харидорони зиёд дар навбат истоданд то бо нархи арзон картошкаву пиёз харанд. фурӯшандаҳо бошанд ба як нафар аз 5 килограмм зиёд маҳсулот намефурӯшанд. 1 килограмм картошка 3 сомонию 50 дирам, 1 килограмм сабзӣ 1 сомонию 30 дирам ва 1 килограмм пиёз 3 сомонию 30 дирам. як халта орди 50 килограмма 205 сомонӣ ва 1 килограмм гӯшт 48 сомонӣ арзиш дорад. картошка очрад барои пиёзруми бозор тамоман нархш туғри намегира барои халқи тоҷи. як камбағал дора, як хелиш надора, баъд ҳамин ҳолат. ҳамаи бозор рафтем картошка 6 сум, пиёз 5 сум, гӯшт 50-60 сум. намешава охир хеле қатӣ. чӣ назорат неста? зори халқ намераса охир. ҳама ҷо маҳкама ки одамина халқа ба ҷои арзон на рамазоне ё нарха да ҳаво бардошта истода. ишравия инамира барои халқ кардеса дуни бозор да 6 сомон аҳоди 7.5 сомон чи ба зиёдӣ бояд одам гап назана. шукрона дар ин даврае ки ҷои картошка расид миёрам бо вақте нав пиёзи нав буромад барои чӣ мисол шукрона накунем. аммо дар дохили бозор бо ин нархҳо маҳсулоти даркориро пайдо кардан ғайриимкон мебошад. 1 килограмм картошка 6 сомонӣ, пиёз 4 сомонӣ ва сабзӣ бошад 2 сомониро ташкил медиҳад. дар ин ҷо муносибати фурӯшандагон бо харидорон масъалаи гӯшт созаду дег ҷӯшадро ба ёд меорад. яъне бо истифода аз ин харидорон мехоҳанд ки бо нархи баланд маҳсулоташонро фурӯшанду маблағи муфт ба даст оранд. аммо дар асл чунин нест. фурӯшандаҳо мегӯянд ки маҳсулотро як лухт бо ҳамин нарх меоранд ва безам кардан ба фурӯш мебароранд. картошкаро мо 6 сомон 30 дирам овардем 6 сомон фурӯхтестем. ба худо қасам 6 сум фурӯхтестем овардем ҳамиҷа ҳам раис бозур ки 6 варда фурӯхтем айнами 10 дирам 20 дирам мода мемона айнаё мемонад барои ҳам хотири савдо ма савдо кестем. ба худо қасам 6.50 дар камазо задагиам мустошани ҳами 6.50 задагия о тоҷикистона дига ягон ҷози наёместа.